абдулманап нурмагомедов падари ҳабиб қаҳрамони UFC шарти рақобати такрории писараш ба конор макгрегор рамзи кории ирландиро пардохти $100 миллион гуфт. салом бинандагони хабар тиҷиб. агар $100 миллион пардохт кунанд, омодаем рӯзи дигар сабқат бо Тони Фергюсон зӯрозмоии такрории ревансро бо Конор макгрегор баргузор кунем, изҳор доштааст Абдулманап Нурмагомедов. ба мо ҳам реванш зарур, танҳо $100 миллион бояд пардохт кунанд. ин пулро диеду рӯзи дигар баъди сабқат бо Фергюсон реванш баргузор мешавад. чаро не? шояд Дайна Уайт мехоҳад бо чунин маблағ зӯрозмоӣ ташкил кунад, изҳор доштааст Нурмагомедов калонӣ. ӯ дар мавриди пирӯзии макгрегор бар Доналд Сероне дар 40 сония гуфтааст, интизор дошт, ки ин сабқат дар даври аввал анҷом меёбад, чун Сероне омода набуду то ин сабқат ҳам ӯро ҳама куфтанд. Дана Уайт, президенти UFC, дар пайи пирӯзии макгрегор ошкоро майлаш ба баргузори сабқати такрории ӯ бо ҳабибро баён дошта таъкид намуд, ки онҳо ҳамдигарро чашми дидан надоранд. Конор медонад, ки ба сабқати аввал бо ҳабиб ба дараҷаи 100% омода набуд ва девонавор хостори реванш аст. мо ин сабқатро дар сатҳи зӯрозмоии Маврин Хаглер Томас, Хилс Муҳаммад Али, Ҷорҷ Фарман, Ҷо Фрейзер медонем, изҳор дошт Уайт. роҳбари UFC бовар дорад, ки реванш бо варзишкори ирландӣ барои мероси Нурмагомедов бисёр муҳим аст. ӯ Конорро зад. агар ӯ Тони Фергюсонро мағлуб кунад ва боз Конорро шикаст диҳад, фаъолияти варзишиашро бо пирӯзӣ бар беҳтаринҳо бо ҳисоби 30-0 пирӯзӣ ва ягон мағлубият шаҳр аз идора метавонад анҷом диҳад. ин кори бесобиқа мешавад, изҳор дошт Уайт. ба савол дар мавриди тақдири реванш дар сурати шикасти ҳабиб аз Тони Фергюсон, президенти UFC изҳор дошт, ки Конор мехоҳад камарбандашро баргардонад, бинобар ин бо қаҳрамон зӯрозмоӣ хоҳад кард. ёдовар мешавем, ки Ҳабиб Нурмагомедов соли 2018 дар доираи рақобати UFC 229 Конор макгрегорро мағлуб карда буд. ин буд дӯстони азиз видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед. оё $100 миллион онҳо розӣ мешаванд ё не?